Дӯстони азиз, каталоги нав сар шуда дар Фаберлик. Касоне ки аз 4 то 24 август регистрация мешавад дар Фаберлик, шумода амхали прекрасный набори якумшагӣ в подаркаи якумшагӣ. Ина марҳамат, беҳайри якумшаг баъд 5 каталоги дига шумода вот такие ҳар хел подаркои хушрӯ, наборои хушрӯ подарок мекунад Фаберлик. Ина марҳамат, майли подарко ус бестанд, наборо ус бестанд. Шумо ба ҳама орзуотон мерасед. Шумо маошҳои нав мегиред, бонусҳои калон мегиред. Шумо иншолло миллионер мешавед Фаберликда. Ина ҳама духтарако тонистанд, шумо неметавонед, духтаракои азиз. Натарсен, шумо изо накашен, да? Ҳастанд духтаракое ки всё ещё не решились, неки мефурӯшанд, кор кунанд, мефурӯшанд, ба ҳама орзуошон бирасанд, зиндагишона хубтару беҳтар кунанд. Ина барои ми марҳамат, бидроед ҳамроҳи мо кор кунед, решитесь, обязательно кор 100%. Ина ман шумода подробно кора мефаҳмонам, ай нол. Ман аввал изо мекашидам, ман аввал фикр мекардам, бидром, надром корда. Неки як шаг кардам, и всё, и тамом. Ба дигар кора сар кардам, ина боло биромадам. Кати духтарако, то шумо фикр карда месед, дигар духтарако уже миллионер мешаванд, ба ҳама орзуошон мерасанд. Ина вақтон мегзара амхали. Марҳамат, регистрация бесплатна, обучение бесплатно. То директорира шуморо мебарем, кайки директор шед, як туфаи қиматбаҳо шумода подарка чалаи тиллоӣ. Ина барои ми марҳамат, духтаракои азиз, натарсен, биёен кор кунем. Ба катитон.